фасод қисми ҷудонашавандаи режими тоҷикистон мебошад ба кодекси ҷинои ҷумҳурии тоикистон оид тахири раҳмон ислоҳот дароварда мешавад режими раҳмон ҳамаи телефонҳоро дар тоҷикистон таҳти назорат мегирад ҳукумати тоҷикистон эмомхатибонро таҳти назорати махсус мегирад дар пурсише ки миёни аҳолии тоҷикистон гузаронида шуд нисфе аз онҳо дар хусуси баланд будани фасодии режими раҳмон изҳор карданд сохтори рустами эмомалӣ писари раҳмон агентии назорати молиявӣ ва мубориза алайҳи фасоди тоҷикистон дар миёни аҳолии кишвар пурсиш гузаронд аз рӯи натиҷаҳои пурсиш маълум гашт ки аз ҳама фасодзада ин мақомоти давлатӣ ба ҳисоб меравад аз ҷумла прокуратура гумрук хадамоти андоз милисия инчунин бда мебошад дар ин хусус хабардод рустами эмомалӣ раиси кумитаи назорати молиявӣ ва мубориза алайҳи фасод дар нишасти навбатии ҳукумат ки санаи 2 октябри соли ҷорӣ баргузор гардид санади мазкур ҳатто дар сомонаи расмӣ президент нашр гардида буд бадтар аз он ҷо гирифта шуд бояд қайд кард ки ба гуфтаи коршиносони ин минтақа аз ҳама фасодтарин кишварҳои осиёи марказии тоҷикистон ба ҳисоб рафта сатҳи фасод то дараҷаи баланд аст ки ягон хадамоти давлатӣ аз рӯи софӣ ва бефасодӣ кор намекунад ҷолиби диққат аст ки худи агентии назорати молиявӣ ва мубориза алайҳи фасод дар рӯйхати фасодзадагон нест гарчанде ки ба ҳама маълум аст занҷири фасод аз раҳмон ва наздиконаш сар мезанад ба кодекси ҷиноии ҷумҳурии тоҷикистон ислоҳоти навбатӣ оиди таҳқири раҳмон ки дар кишвар ӯро асосгузори ваҳдати миллӣ ва пешвои миллатгӯён талқин мекунанд дароварда мешавад бо қарори ҳукумат дар бораи даровардани ислоҳот ба кодекси ҷиноӣ аз тарафи эмомалӣ раҳмон санаи седу октябри соли ҷорӣ ба имзо расидааст дар қарори мазкур аз ҷумла гуфта мешавад ба моддаи яксад си ҳафти кодекси ҷиноии ҷумҳурии тоҷикистон барои таҳқири оммави асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ва пешвои миллат бо истифода аз матбуот васоати ахбори омма ва интернет ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида шавад эзоҳ дароварда мешавад бояд қайд намуд ки дар кодекси ҷиноии ҷумҳурии тоҷикистон аллакай моддаи д37ф ки барои таҳқири оммавӣ ва тӯҳмати президент ҷавобгарии ҷиноӣ бо маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати пан сол вуҷуд дорад эҳтимол аст ки даровардани ислоҳот ба моддаи 137 фаҳмиши тасвияти таҳқири оммавӣ ва тӯҳматро васеътар ва ҷавобгариро вазнинтар мегардонад ҳукумати тоҷикистон ба ҳамаи операторони алоқаи мобилӣ фармуд ки то охири моҳи апрели соли 2017 симкортҳое ки амалӣ гардидаанд аз нав ба қайд гирифта шаванд бинобар қонуни нав хадамоти алоқаи тоҷикистон маҳзани ягонаи рақамҳои мушаххаси телефонҳои мобилиро ҷорӣ мекунад пас аз он ки симкорти нав харида мешавад рақамҳои мушаххаси телефонҳои мобилӣ ба маҳзани ягона дароварда мешавад даровардан паҳн кардан ва истифода бурдани таҷҳизотҳое ки рақами мушаххаси телефонҳои мобилиро иваз мекунад қатъиян манд карда мешавад инчунин телефонҳои мобилие ки рақами мушаххас име надоранд истифода бурдани онҳо низ манъ карда мешавад ба гуфтаи ҷонишини раиси хадамоти алоқаи тоҷикистон адолат абдураҳмонзода чунин чорабиниҳо барои таъмини амнияти кишвар нигаронида шудааст инчунин барои бастани телефонҳое ки дуздида шуда буданд нигаронида шудааст гузашта аз ин дар аввали соли ҷорӣ раҳмон фармони ташкил кардани маркази ягонаи коммутатсиониро барои интернет провайдерҳо имзо намуд тибқи санад то охири соли дуазору шонда операторони алоқаи мобилӣ ва интернет-провайдерони кишвар бояд дар чорчӯбаи маркази ягонаи коммутатсиони хизматрасониҳои алоқавии байналхалқиро таъмин намоянд таъмини амнияти миллӣ ва маълумотӣ имконияти назорат кардани гуфтугӯи телефонӣ ва трафики интернет ин мақсади расмӣ эълон кардаи хадамоти алоқа ки чунин марказ ташкил мешавад аз ин рӯ бо баҳонаи таъмини амнияти кишвар ҳукуматдорон тамоми халқро таҳти назорати худ қарор медиҳанд ҳукумати тоҷикистон мавъизаҳои имомхатибонро дар масоҷид бо ёрии камера назорат хоҳад кард чӣ хеле ки раиси маркази исломии тоҷикистон саид мукаррам абдуқодирзода баён намуд чунин чорабиниҳо барои дохил нашудани мафкураҳои бегона дар байни мардуми тоҷик гузаронида мешавад гуфтору рафтори имомхатибон бояд таҳти назорат қарор гирад иброздошт ӯ ба гуфтаи саидмукаррам назорати имомхатибон аз тарафи мутахассисони маркази исломӣ бо ҳамроҳии коркунони кумитаи оид ба корҳои дин дар тоҷикистон бурда мешавад мушоҳидон қайд карда мегӯянд ки маркази исломии тоҷикистон аз номи дини ислом сиёсати ғайриисломии режимро дар тамоми корҳояш дастгирӣ мекунад ва манфиатҳои золим раҳмонро пеш мебарад таҳти назорат гирифтани эмомхатибони дарборӣ нишон медиҳад ки ҳукумат ҳатто ба онҳо ҳам боварӣ надорад масалан аз аввали соли ҷорӣ дар қаламрави ҷумҳурӣ даҳҳо имомхатибони дарборӣ бо гумонбарӣ дар экстремизм аз тарафи ҳукумат ба ҳабс гирифта шуданд